Ориҷон салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ман ами Россиями Краснодар занг задистам. Ами Бобоҷон 88 як короче я 8 моҳ пеш ман да я мошин фурӯхт ами чи ами Москва пула роӣ кардам Краснодар роӣ кард. Короче дар ҳамуҷа гуфт ки мошин вообще пусидагӣ надора. Ҳамин мошина ман да роӣ кард, ман қабул кардам. Вақте ки мо қабул кардем ҳамин мошина, дар ҳамин мошин ягон ҷой обод надошт, фрев кардан. Гуфтанд ки 50 000 гашта метавонем, та ягон ҷой чӣ накӣ, биё ҳамина маслиҳат мекунем, ман 50 000 туда роӣ мекунам гашта. пултаки ҳамин мошина барӣ соз кунӣ. То ҳозираку ягон чӣ роӣ накардеса, зангш мезанам, мега кае дар кор шуд, ман қади гав мезанам, роӣ мекунам. Ами бона короче ҳамин еси чо ҳамина полни мон мана чӣ кун, мана номрома запс кӯ, ман қатъи гав мезанам, дар ҳамаҷа гапу зан кунам. Хеле хума чӣ гум вай ҳоҷира ман намедонам. хумам ҳоҷиам иншоалло. Ман намедонам хихи чӣ хеле ҳоҷиан чӣ да меран ҳамаҷа, ман намефаҳмам чира. иншоалло агар ҳамин гапи зиёдӣ гуфт ҳамина чизш кӯ дар интернет монша фаҳмонша ки чӣ инами натури қарздора ман доказательстваш ман ами одам ман инами Краснодар ман доказательстваш ки мисол пула додагӣ неста, фрев кара гашта чанқа фрев мекунӣ. ӯ киюш да занг задам, ӯ я дига бо қатишай ку лангарияша занг задам, вайшам ҳамихи короче ирӯз пага вайш вообще ман кор надорум мега, як лезит намекунад, ҳич намега, короче намедонам метарса чо мекуна. ин ҳамина короче ҳам вазъияти ҳамина вақти бекор шуди, агар ҳозир зарури чӣ хеле ки бас зарур шуд ку ба монша ҳамина дар интернет ба фаҳмонша ки охи чӣ кор кардист ту. Салом алейкум Бобоҷон ҳоҷӣ, мана мошини фулуд, мана фула дидеси, мана фул ҳама рехта рафтаги, мана айна даст қати канда мефурӯша, ин амина дамо фурӯхтаги, ина ҳама рехта рафтаги, ина мана ба даст мекани мепартиша ҳамаша. ина мана фула диди тага, ина фул мошини фул